салом бинандагони гиромӣ, дар барномаи навбатии пизишкии ман оиди бемориҳои гепатитҳои вирусӣ ба шумо маълумот медиҳам. Гепатитҳои вирусӣ ин гурӯҳи калони бемориҳо мебошад, ки аз таъсири вирусҳо ба монанди А, Б, С, Д, Е ба вуҷуд меоянд. худи гепатит ин илтиҳоби ҷигар мебошад, ки ин гепатитҳо роҳҳои гузариши махсуси худро дорад. Гепатити А ва Е тавассути энтералӣ, яъне ки наҷосати даҳонӣ ба вуҷуд меояд. Гепатитҳои вирусии Б ва С бошад тавассути парентералӣ, яъне тавассути хун ва алоқаи ҷинсӣ ба вуҷуд меояд. айни замон гепатити вирусии А дар байни хурдсолон зиёд мушоҳида карда мешавад. Бештар дар бораи ин беморӣ сухан меронем. Гепатити шадиди вирусии А ин бемории сироятии шадиди вирусӣ мебошад, ки ба носомонии ҷигар, яъне носомонии кори ҷигар ва зарпарма, яъне заршавӣ ба вуҷуд меояд. Гепатити вирусии А барангезандаи он вирус мебошад, ки ба оинаи пикарнавирусҳо дохил мешавад ва диаметри ин вирус 28 нанометрро ташкил медиҳад. Гепатити шадиди вирусии А дорои 9 генотип мебошад, ки дар муҳити атроф устувор буда, дар ҳангоми ҷӯшонидан дар муддати 5 дақиқа фавт мешавад. Манбаи сирояти гепатити вирусии А шахси бемор бо шаклҳои намоён ва субклиникӣ мебошад. Шахси бемор дар муддати 2-3 ҳафта вирусро ба муҳити атроф тавассути наҷосат хориҷ мекунад ва тавассути оби нӯшокӣ, маҳсулотҳои хӯрокворӣ ва асбобу ашёҳои рӯзгор метавонад вирус ба организм ворид шавад. Ва ба ин гепатити шадиди вирусии А бештар хурдсолон, яъне синни аз 1 сола то 12 сола ва дар байни калонсолон бошад аз 30 то 35 сола мушоҳида карда мешавад. Давраи ниҳонии беморӣ. Давраи ниҳонии беморӣ аз 14 рӯз то 36 рӯзро ташкил медиҳад. Яъне ки беморӣ давраҳои хусусии худро дорад, яъне ки давраи пеш аз зардӣ, давраи заршавӣ ва давраи баъди заршавӣ, яъне реконвалесенсия, яъне ки давраи сиҳатёбӣ. Давраи пеш аз зардӣ дар навбати худ ҷараёнҳои худро дорад, яъне ки шаклҳои худро дорад, яъне ки ба намуди зукомонанд, ба намуди вегетативӣ ва ба намуди диспептикӣ дар байни беморон мушоҳида карда мешавад. Давраи пеш аз зардӣ, яъне ки намуди зукомонанд ва намуди диспептикӣ бошад дар байни беморон, яъне ки дар байни кӯдакон бештар мушоҳида карда мешавад, ки ин давра дар муддати 5-7 рӯзро дар бар мегирад, ки дар беморон бештар гуфтем ба намуди зукомонанд ё диспептикӣ мушоҳида карда мешавад, ки дар давраҳои аввали беморӣ, яъне ки дар беморон баландшавии ҳарорати бадан, беҳолӣ, бемадорӣ, обравӣ аз бинӣ, дарди гулӯ, хориши гулӯ, дарди мушакҳои тамоми бадан, яъне ки метавонад мушоҳида карда шавад. Ва ин чӣ хеле ки гуфтем, ин давра 5-7 рӯзро ташкил медиҳад. Дигар давраи зардшавӣ, яъне ки дар давраи зардшавӣ ба ғайр аз аломатҳои дар боло мавҷуд буда, боз метавонад зардии сулбияи чашмон ва пӯсти бадан мушоҳида карда мешавад. Инчунин дар беморон метавонад беҳолӣ, бемадорӣ, дилбеҳазурӣ, қайкунӣ, дард дар мавзеи эпигастрӣ ва зевирқабурғаи рост, дарди шикам ва инчунин беморон шикоят аз сурхшавии пешоб, яъне тирашавии пешоб ва сафедшавии ахлот мушоҳида карда шавад. Дигар давра, ки ин давраи зардшавӣ 3 ҳафтаро дар бар мегирад. Дигар давраи реконвалесенсия, яъне ки давраи сиҳатёбӣ мебошад, ки ҳамаи он аломатҳои клиникие ки дар боло гуфта гузаштем, яъне ки зардӣ, сулбияи чашмон ва пӯсти бадан, яъне ки ба пуррагӣ бартараф мешавад, ки ин давра аз 1 то 6 моҳро дар бар мегирад ва инчунин ба меъёр, яъне ки ҷигар ва испурч, яъне ки андозаи худро ба меъёр мегиранд. ташхиси беморӣ. Ташхис дар асоси шикоятҳои бемор, аломатҳои сарирӣ, собиқаи ҳаётӣ, вогирӣ ва таҳлилҳои лабораторӣ гузошта мешавад.
ва таҳлилҳои лабораторӣ дар аввал ин таҳлили биохимиявии хун. Дар таҳлили биохимиявии хун мо баландшавии миқдори ферментҳои ҷигар ба монанди асад, алат ва озмоиши тимолӣ, яъне ки аз меъёр баландшавии онҳоро мушоҳида карда метавонем. Дигар таҳлил ин таҳлили серологӣ мебошад, яъне ки дар ин таҳлил иммуноферментни анализ, яъне ки таҳлили иммуноферментӣ, яъне ки намуди вирусро мо муайян мекунем. Дигар озмоиш ин озмоиши ультрасадои ҷигар, яъне ки ҳангоми гепатити шадиди вируси А аз меъёр калоншавии ҷигар ва исбурж мушоҳида карда мешавад, ки мо дар ташхиси ультрасадо инро мушоҳида карда метавонем. Патогенези беморӣ, яъне ки ҳангоми тавассути наҷосати даҳонӣ, яъне фекально-оральный чихел тавассути масалан оби нӯшокӣ, тавассути маҳсулотҳои ё ғизоӣ ё тавассути тамосӣ, яъне ки тамос бо ҳамон асбобу ашёҳои рӯзгоре ки бо вирус олуда шудааст, ҳангоми ба организм ворид шудан пеш аз ҳама вирус ба эндотелияи рӯдаи борик ва сифоқпарда, яъне ки ворид шуда ба хун мегузарад ва сипас тавассути хун дар хун виремия, яъне ки дар хун мавҷуд будани вирус, яъне виремия ба вуҷуд меояд, ки тавассути хун ба ҷигар меравад. Дар дохили ҳуҷайраҳои ҷигар вирус ба тақсимшавӣ, яъне репликатсия ба вуҷуд меояд, ки дар натиҷа цитолизи ҳуҷайраҳои ҷигар ва дистрофия, яъне ки вайроншавӣ ва ҳайлшавии ҳуҷайраҳои ҷигарро ба вуҷуд меояд, ки дар оянда як қатор тағйиротҳо дар ҷигар, яъне ки ҳуҷайраҳои ҷигар ва инчунин роҳҳои талхабарро мушоҳида карда шуда, сипас вирус ба тавассути талха ба рӯда мегузарад ва аз рӯда тавассути наҷосат ба муҳити атроф паҳн мегардад. ва гепатити вирусии А қобилияти тез иммунитет ҳосилкунӣ дорад, яъне ки дар давраҳои оғози беморӣ, яъне бар зидди беморӣ аллакай организм, яъне ки антитела, яъне ки дар давраҳои аввали беморӣ, яъне ки ба вуҷуд ҳангоми ба вуҷуд омадани зардӣ аллакай организм аз вирус қариб ки аз вирус озод мешавад ва дар давраи сиҳатёбӣ бар зидди ин беморӣ организм антитела ҳосил мекунад, яъне ки маънои ин аст, ки бемор метавонад такроран дигар ба ин беморӣ гирифтор нашавад, яъне ки организм бар зидди ин беморӣ антитела ҳосил мекунад. Табобати бемории гепатити вирусии А. Табобати ин беморӣ дар аввал реҷаи бистарӣ мебошад, яъне ки дар давраҳои айнан гепатити шадиди вирусии А сабук мегузарад, яъне ки метавонанд беморон дар шароити амбулаторӣ таҳти назорати табиби минтақавӣ, яъне ки дар шароити хона табобати худро гиранд. Вале дар давраҳои агар дар бемор ҷараёни миёнавазнин ва вазнин мушоҳида карда шавад, алҳол бояд дар беморхона, яъне ки ба беморхона муроҷиат кунанд ва табобати статсионарӣ, яъне ки гиранд. Ва ҳангоми ба статсионар муроҷиат кардан беморон, яъне ки бистарӣ карда мешавад, ба онҳо мизи парҳезии рақами 5 таъин карда мешавад, яъне ки хӯроки беморон бояд бирёнӣ набошад, яъне ки он маҳсулотҳои хӯрокворие ки таркибашон рангкунандаҳо, яъне красителиҳо доранд, ба беморон бояд тавсия карда нашаванд. Инчунин нӯшокиҳои газдор бояд истеъмол накунанд ва ҳамон тези шӯрие ки ҳаст ба беморон тавсия дода намешавад, яъне хӯроки онҳо бояд буғӣ бошад, яъне ки хӯроки беравған бошад, яъне ки ба онҳо инчунин меваву сабзавотҳо ва тавсия карда мешавад. ва баъдан ин истеъмол намудани нӯшокиҳои зиёд, яъне ки беморон бояд нӯшокӣ, яъне ки аз нӯшокиҳо зиёд истеъмол кунанд. баъдан ба беморон, яъне ки агар дар беморон интоксикатсия, яъне ки заҳролудии бадан мушоҳида карда шавад, дар он давра метавонанд табиб бояд ба онҳо маълулҳои дохиливаридӣ ба монанди глюкоза, рингер я сарбилак ва ғайраҳо таъин карда мешавад ва инчунин як қатор доруҳо ба монанди
ферментҳо панкреатин, фестал, доруҳои барои барқарор намудани ҳуҷайраҳои ҷигар ба монанди гепатопротекторҳо мегӯянд, карсил, эсфас, эсенсиал форте ва инчунин витаминҳои гурӯҳи Б ва инчунин доруҳои аз сабаби оне ки бемории вирусӣ аст ва ба беморон доруҳои зидди вирусӣ яъне ки таъин карда мешавад. беморӣ дар сараввал ба намуди зукомонан оғоз меёбад, ба намуди диспептикӣ ва ба намуди вегетативӣ. яъне ки дар давраҳои аввал беморӣ бештар дар байни кӯдакон ба намуди зуком ё ин ки ба намуди яъне ки дилбеҳазурӣ, қайкунӣ, яъне ки ба намуди гастроэнтеритӣ сар мешавад. яъне ки ба монанди зуком чӣ хел? яъне ки бемор ҳарорат баландӣ мекунад, метавонад дарди гулӯ, хориши гулӯ, дарди мушакҳои тамоми бадан, обравӣ аз бинӣ ва беҳолӣ, бемадорӣ, гум шудани иштиҳо агар ба намуди гастроэнтеритикӣ бошад, яъне ки дар беморон ба намуди дилбеҳазурӣ, қайкунӣ, дард дар мавзеи эпигастрӣ, дарди шикам ва баъдан тирашавии ранги пешоб ва сафедшавии ахлот бо ҳамин симптомҳо бештар дар 3-4 рӯзи аввали беморӣ бо ҳамин шикоятҳо ба беморхона яъне ки муроҷиат мекунанд. баъдан вақте ки мо аз онҳо пурсон мешавем ва як қатор таҳлилҳои лабораторӣ яъне ки озмоишӣ мегузорем, дар онҳо муайян карда мешавад ки дар онҳо гепатити вирусӣ аст ва вобаста ба ҷараёни беморӣ онҳо ё ин ки таҳти назорати табибии минтақавӣ ё ин ки ба табобати статсионарӣ яъне ки ҷалб карда мешавад ва онҳо бистарӣ карда мешаванд. оризаҳои гепатити вирусии А яъне ки ҳангоми яъне ки дар ҳолатҳои миёнавазнин ва вазнин вақте ки беморон ба ин беморӣ гирифтор мешаванд, яъне ки барои оне ки ба ин як қатор оризаҳо гирифтор нашаванд, онҳо дарҳол бояд ба табиби минтақавӣ ё ин ки статсионар яъне ки беморхона бояд муроҷиат кунанд ва оризаҳои ин беморӣ яке аз оризаҳои хатарноке ки ниҳоят кам дар байни беморон мушоҳида карда мешавад, ин иғмои ҷигар яъне ки комаи ҷигар мебошад. вале дар 90% ҳолатҳо гепатити вирусии А ба хубӣ яъне ки беморон бо сиҳатёбӣ яъне ки метавонанд яъне ки бо сиҳатёбӣ ба анҷом ёбад, яъне ки бештар сабук мегузаронанд беморон. ва дигар оризаҳое ки ҳаст, яъне ки як қатор тағйиротҳо дар узви талха яъне ки ба монанди халангит, холецистит ва перихолецистит ва ғайраҳо метавонем мушоҳида карда шавад. инчунин оризаи дигар ин алоими Жилбер мегӯянд, яъне ки бо зиёдшавии билирубини озод метавонанд дар беморон мушоҳида намуд. пешгирии бемории гепатити вирусии А яъне ки пеш аз ҳама пешгирии бемории гепатити вирусии А ин риоя намудани гигиенаи шахсӣ, яъне гигиенаи об, гигиенаи нӯшидани об, гигиенаи дастон, гигиенаи маҳсулотҳои хӯрокворӣ, гигиенаи ҳамон асбобу ашёе ки мо дар рӯзгор истифода мекунем, бояд гигиенаи онҳо яъне тозагии онҳо риоя карда шавад. яъне ки пеш аз истеъмол намудани об мо бояд оби ҷӯшонидашуда истеъмол намояд. пеш аз хӯрок хӯрдан мо ҳатман ҳар лаҳза бояддастони худро бо собун, бо маҳлулҳои моеъи собунӣ бояд ҳатман яъне ки шӯем. ва инчунин ҳамон маҳсулотҳои хӯрокворие ки мо яъне ки бисёртар маҳсулотҳои меваҷотҳо, сабзавотҳо бояд ҳатман дар оби равон муддати дуру дароз шуста шаванд. ва инчунин асбобу ашёҳое ки мо истеъмол дар рӯзгор истифода мебарем, ҳатман гигиенаи онҳо яъне ки тозагии онҳо низ риоя карда шавад. агар дар мабодо дар оила ягон нафар ба бемории гепатити вирусии А гирифтор шуд, ҳатман дар ҳамон оила сараввал дар алоҳида нигоҳ доштани шахси бемор, яъне ки дар ҳуҷраи алоҳида нигоҳ доштани шахси бемор, сипас ҳамон шахсоне ки бо бемор дар тамос буданд, ҳатман дар назорат гирифтани онҳо
ва инчунин бо маҳлули хлор безарар кардани ҷиҳози хона, сару либос ва рафти хоби бемор бояд безарар гардонида шавад ва дигар роҳи пешгирии ин беморӣ ин бар зидди гепатити А М гузаронӣ мебошад. маълумоти дигари мо ин оиди гепатитҳои вирусии Б ва С. Гепатити вирусии Б низ ин бемории сирояти вирусӣ мебошад ки барангезандаи он вирус мебошад ва гепатити вирусии Б ин дорои антигенҳои хоси худ мебошад, яъне ба намуди HbS антиген, HbCor антиген, Hb1 антиген ва HbX антиген дорои чунин антигенҳо мебошад ки тавассути ин антигенҳо вирус яъне ки сохтори худро ниҳоят устувор нигоҳ медорад ва ин вирус ҳам ба носомонии кори ҷигар ва зардшавӣ оварда мерасонад. Ин вирус ҳам гепатити вирусии Б ҳам ба монанди гепатити вирусии А давраҳои яъне ки хоси худро дорад, яъне ки давраи пеш аз зардшавӣ, давраи зардшавӣ ва давраи баъди зардшавӣ. Вале дар гепатити вирусии Б ҳамин давраҳо яъне ки метавонанд муддати дуру дароз давом кунад. ва давраи инкубатсионии гепатити вирусии Б яъне ки аз 45 рӯз то 180 рӯзро дар бар мегирад, яъне ки муддати 6 моҳ метавонад давраи инкубатсия, яъне ки давраи пинҳонӣ давом карда шавад. Дар давраи пеш аз зардшавӣ ва монанди гепатити вирусии А дар беморон чӣ хеле гуфта гузаштем ба намуди зукомонанд, яъне ки дар беморон метавонад ҳароратбаландӣ, беҳолӣ, бемадорӣ, дилбеҳазурӣ, қайкунӣ, яъне ки дарди гулу, хориши гулу яъне ки мушоҳида карда шавад ва ин давра метавонад то ҳатто аз 7 то 12 рӯзро ташкил диҳад ва давраи зардшавӣ бошад дар беморон новобаста аз аломатҳои дар боло мушоҳида карда шуда, инчунин зардшавӣ сулбияи чашмон ва пӯсти бадан мушоҳида карда мешавад ки яъне ки ин зардшавӣ метавонад то 3-4 ҳафтаро дар бар гирад ва дигар давра дар ин давраи зардшавӣ ба ғайр аз ҳамон аломатҳои дигаре ки гуфта гузаштем, инчунин дилбеҳазурӣ, қайкунӣ, дарди шикам, дард дар мавзеи зерқабурғаи рост, яъне ки тирашавии пешро ва сафедшавии ахлод мушоҳида карда мешавад. Дигар давраи беморӣ ин давраи реконвалесенсия, яъне ки давраи сиҳатёбӣ мебошад ки дар ин давра яъне ки дар бемории гепатити шадиди вирусии Б метавонад зиёд давом кунад, яъне ки аз қариб аз 2 то 6 моҳро дар бар мегирад ва дар ин давра ҳамон аломатҳои клиникие ки дар боло гуфта гузаштем дар беморон оҳиста оҳиста бартараф мешавад, яъне ки зардии сулбияи чашмон ва пӯсти бадан оҳиста оҳиста бартараф мешавад ва ҳамон андозаҳои ҷигар ва испурҷе ки дар боло чӣ хеле гуфтем калон мешаванд, оҳиста оҳиста меъёри худро гирифта ҷои худро дар зери зерқабурғаи рост яъне ва чап яъне ки ба андозаи меъёр ҷои худро ишғол мекунанд ва гепатити вирусии Б ва гепатити вирусии С инчунин майли ба музминшавӣ доранд, яъне ки метавонад ба намуди хроникӣ яъне ки музминшавӣ гузаранд. ташхиси беморӣ дар асоси ба мисли гепатити вирусии А дар асоси аломатҳои клиникӣ, шикоятҳои бемор, собиқаи вогирӣ ва таҳлилҳои озмоишӣ яъне лабораторӣ гузаронида мешавад. Ба мисли гепатити вирусии А инчунин дар гепатити вирусии Б низ таҳлилҳои биохимиявии хун, дар он ҷо мо баландшавии сатҳи билирубини умумӣ, озмоиши тимолӣ ва инчунин ферментҳои ҷигар яъне ки асад, алат, яъне ки аз сабаби оне ки дар беморӣ ин таҳлилҳо баланд мешаванд, яъне ки тағйир меёбанд, яъне ки мо то чӣ дараҷа баланд шудани онҳоро дар ин таҳлили биохимиявии хун мебинем. Дигар таҳлил ин таҳлили серологӣ, яъне ки таҳлили серологӣ беморон ба беморон тавсия дода мешавад ки тиф мегӯянд, яъне ки ташхиси иммуноферментӣ,
яъне ки намуди вирусҳо ин ташхис яъне ки намуди вирусро ба мо муайян карда яъне ки дар он ҳолат мо мебинем ки кадом намуди вирус аст. Дигар ташхис ин ташхиси ультрасадо мебошад. Ультрасадои ҷигар яъне ки то чӣ дараҷа калон шудани ҷигарро мо дар ташхиси ультрасадо яъне ки дида мебароем. Ва дигар ташхисе ки бештар ҳангоми агар хеле ки дар боло гуфта гузаштем гепатити вирусии Б ва С бештар майли ба музминшавӣ доранд. Аз ҳамин лиҳоз мо бештари беморон ба намуди музминшавӣ аллакай дар ҳолатҳои музминшавӣ яъне ки хронизатсия ба мо ки муроҷиат мекунанд мо онҳоро беморонро ба табибони гастроэнтеролог мегӯянд равон мекунем ва дигар ташхис ин ташхиси ПЦР мебошад яъне ки дар ташхиси ПЦР полимеразная реаксия мегӯянд мо дар он ташхис миқдори то чӣ дараҷа ҳамон миқдори вирус дар организми ҳамон бемор зиёд шудааст яъне ки репликатсияи вирус дар организми бемор яъне ки то чӣ дараҷа мавҷуд аст яъне ки ҳамин ташхисро ба беморон тавсия медиҳем ва дар оянда онҳо таҳти назорати табибони гастроэнтеролог назорат ва табобат карда мешаванд. Табобати беморон яъне ки табобати беморони гепатитҳои вируси гепатити вирусии Б ба монанди гепатити дар ҳолати агар шадид ба мо бистари яъне ки муроҷиат намоянд дарҳол мо беморро бистарӣ менамоем. Ба беморон реҷаи парҳезӣ тавсия дода мешавад, нӯшокии зиёд, сипас ба беморон ҳамон тавсияҳое ки ба монанди гепатити вируси А яъне ки табобат гуфта гузаштем ба монанди гепатити вируси А табобати гепатити вируси Б низ ҳамин тавр табобат мекунем ва инчунин агар беморон дар ҳолатҳои музмин яъне ки ба намуди музмин муроҷиат намоянд ба онҳо табобати фарқият онҳо табобати аз гепатити А дар он аст ки онҳо табобати зидди вирусии махсус яъне ки маводҳои зидди вирусӣ яъне ки таъсирашон мустақим яъне ки таъин карда мешавад ки ба монанди тинававир, энтакавир ва як қатор доруҳое ки махсусан табобати мустақим яъне ки табобати вирусии мустақим дорад ба онҳо яъне ки тавсия дода мешавад. Ин ҳам вобаста аст аз ҳамон озмоишҳое ки дар онҳо гузаронида мешавад яъне миқдори вирус, генотипҳои вирус яъне ки ба пуррагӣ яъне ки бемор аз озмоишҳо гузаронида мешавад баъдан ба онҳо табобати зидди вирусӣ таъинот карда мешавад. пешгирии бемориҳои гепатити вирусии Б яъне ки хеле ки дар боло гуфта гузаштем гепатити вирусии Б роҳи гузаришаш ин тавассути чиз парентералӣ яъне тавассути хун ва тавассути алоқаи ҷинсӣ мебошад ва роҳи яке аз пешгирии онҳо ин яъне ки ҳангоми ба ин ё он муассисаҳои тиббӣ агар ба стоматология масалан дандонпизишкон муроҷиат кунанда хуб мешуд ки аз истифода бурдан аз ҳамон маводҳои яъне ки лавозимотҳои тиббӣ яккарата ва инчунин ҳангоми алоқаи ҷинсӣ бошад истифода бурдан аз контрасепсия ба монанди рифола ва дигар намуди роҳҳои пешгирӣ яъне ки роҳи пешгирии асосии ин гепатити вирусии Б аз сабаби оне ки роҳи гузаришаш тавассути хун ва алоқаи ҷинсӣ мебошад ин яъне ки истифода бурдан аз лавозимотҳои тиббии як карата ва тавассути алоқаи ҷинсӣ бошад ин истифода бурдани контрасептив ба монанди рифола. Гепатити вирусии Б ва С яъне ки зиёдтар дар куҷо дар таркиби кадом моеъҳои биологӣ яъне ки зиёдтар дар таркиби моеъҳои биологӣ хун зиёдтар аст
яъне ки вақте ки шахси бемор ба онҳо бо ҳамин гепатитҳои вирусӣ муроҷиат мекунанд, яъне ки ба онҳо муроҷиат мекунад ва ҳангоми аз ҳамон лавозимотҳои вақте ки нагаразм мегиранд бисёр карата аз онҳо истифода мебаранд, ҳангоми нодуруст коркард намудани онҳо ба дигар шахс истифода будан метавонад ба ин беморӣ яъне ки гирифтор кунад ва хушбахтона гепатити вирусии С дар айни замон ҳозир 95% табобатшаванда аст. Яъне ки агар беморон ба гепатити вирусии С гирифтор шаванд, онҳо табобати зидди вирусиро ба муддати 3 моҳ истеъмол намуда, дар натиҷа вируси онҳо ба 0 мубаддар мешавад, яъне ки дар оянда онҳо метавонанд дигар ҳамин миқдори вирус дар организми онҳо яъне ки зиёд нашавад ва ба атрофиён онҳо аллакай бехавф мебошанд. Гепатити вирусӣ Б бошад, аз лиҳози оне ки вирус ниҳоят устувор аст ва дорои антигенҳои устувори хоси худ мебошад, яъне дар боло гуфта гузаштем HBS антиген, HB-core антиген, HBe антиген ва HBx антиген ва вобаста ба ҳамин аз лиҳози оне ки вируси кадеиндор мебошад ва устувор аст ва аз ҳамин лиҳоз вирус ҳангоми истеъмол намудани ҳамон маводҳои дезинфексионие ки дар замони ҳозира бештар косметологон, гинекологон ва дигар табибоне ки ҳамон асбобҳои тиббии худро безарар мекунанд, дарҳол вирус яъне ки аз таъсири ин маводҳои дезинфексионӣ намефавтад. Яъне ки вирус дар яъне ки мо вақте ки маводҳои дезинфексиониро барои коркард намудани ҳамон асбобҳо истифода мебарем, мо метавонем фақат ҳамон як оболочка яъне ки пардаи вирусро каме метавонем яъне ки як антигени вирусро камакак яъне ки безарар кунем. Аз лиҳози оне ки вирус дигар дохили антигенҳои устувори худ мебошад, аз ҳамин сабаб вирус ба пуракӣ мавт намешавад. Танҳо дар дохили автоклав дар ҳарорати 180-200 градус Селсия дар муддати аз 45 то 60 дақиқа яъне ки вирус метавонад мавт шавад. Тавсияи ман ҳамчун табиби сироятшинос ба аҳолӣ ҳамин аст ки аз лиҳози оне ки айни ҳол ба мо гепатитҳои вирусии А зиёд кӯдакон муроҷиат мекунанд, тавсия дода мешавад ки бештар ҳамон аз лиҳози оне ки ин беморӣ бештар дар байни мактаббачагон, дар байни яъне ки муассисаҳои то мактабӣ ва баъди мактабӣ бештар мушоҳида карда мешавад, хуб мешуд ки дар давраҳои аввали беморӣ, чунки дар давраҳои аввали беморӣ вирус ниҳоят ба муҳити атроф яъне ки атрофиёнро зиёд аз организм хориҷ мешавад ва метавонад миқдори зиёди яъне ки аҳолиро ба беморӣ гирифтор кунад. Аз ҳамин лиҳоз хуб мешуд ки аз сабаби оне ки беморӣ ба намуди зукомонанд ва ба намуди чихеле ки дар боло гузаштем, намуди гастроэнтерити ё ин ки диспептикӣ ва намуди вегетативӣ вомехӯрад, аз ҳамин зиёд хуб мешуд ки онҳо дар давраҳои аввали беморӣ худро яъне ки изолятсия кунанд, яъне ки агар то мактабӣ бошад яъне садик кӯдакони худро ба ҳамин муассисаҳо набаранд, яъне ки изолятсия як муддати муайян дар хона нигоҳ дошта бо тавсияҳои табибони минтақавӣ ва табибони статсионарӣ яъне ки табобат кунанд агар мактабӣ бошад. Инчунин мактабӣ тавсия дода мешавад ки дар ҳамин давраҳо ба ҳамин намудҳо гирифтор шудан агар дар шароити хона табобати худро гиранд ва баъди мактабӣ ҳам бошад, яъне ки чихеле ки дар боло гуфта гузаштем, дар калонсолон низ ҳатто аз 30 то 35 метавонад ин беморӣ мушоҳида шавад. Яъне ки ба ҳамин агар ба намуди зукомона ва ба намуди яъне ки дар давраҳои пеш аз зардшавӣ яъне ки гирифтор шаванд,
خوب میشد که برای آنکه مقدار زیادی اهالی رو به بیماری گرفتار نکنن خوب میشد که با توصیه های یعنی که با طبیبان منطقوی یعنی که خودسرانه به معالجه دست نزنن و به طبیبان منطقوی و استاسیونر مراجعت نموده طبیبات خود را در شرایط یا اینکه استاسیونری یا اینکه آمبولاتوری گیرند. بینندگان گرامی، این بود معلومات اوید به بیماری های هپاتیت های ویروسی در برنامه پزشکی من.